Ту гап зан, шербача. Салом алейкум, шерони нар. Шумода ба канали ман Ибни Сино. Ина ҳамарӯза баъди кори больница кори ман ҳамия. Бародаро дастгирӣ кардастем ҳамаро. Иншоалло, дастгирӣ мекунем то вақти мурданмона. Мо табибем, мо духтурем, мо ҷарроҳем, ҳама вақт кори мо ҳамин аст. Барои дастгирӣ кунем канали мара, 100 000 кунем. Чера? Ин дудари моро мебинӣ, аҳволаш камтарак вазмина. Ба мо занг зад. Хай, ёр рафиқа дудар ба мо. Омадам, ина системаш мондам, бо уколш кардам, хела. Ҳамарӯза кори мо ҳамия. Бидурин, дастгирӣ кунем, канала поддержка кунем. Сабаби кушодани канали ман барои ҳамин хотири шумоя, яъне ман парво надорам, ростга. Лекин ҳамарӯза вақте ки мебинем, мурдарам мебинем, бечора бачаҳои тоҷикам мемиранд, оператсияшон намекунем. Бисёр корҳои хуб мекунем, лекин на ҳама мефаҳмад корҳои хуб. Аз собиқаи корӣ дар блогерӣ ман бисёр надорам, наметавонам рост як хел монтажҳои соз кардан ранги дигарро, лекин кӯшиш мекунам, ки ёд гирам. Ин додари мо ёша, бачаки ёша, ҷавонай, аҳволаш вазин, бечора. Бечора чандин духтурро занг задагӣ, омадагӣ нестанд. Бародарои азиз, дар шаҳри ғарбӣ ҳамдигарро дастгирӣ кунем. Вақте ки як бародар бемор мешавад, ӯро дастгириш кун, занг бизан, аҳволу хабардор шав. Вақте хабардор нашидӣ ку, агар нехта мусулмон даже нагир. Ва чуноне ки ман гуфтам, бародаро, барои як маркази духтурӣ кушодам барои хизматрасонӣ барои ҳамаи муҳоҷироне, ки мисол аз шаҳри Москва кушоданӣ ҳастанд. Барои подписчикҳо бидуро дастгирӣ кунем. Кадоми 500 сума, 1000 сума, чанд сум мепартонам, мебарам, ёрдамтон мекунам. Ин ҳамин ҳолатҳоро ман ҳама рӯза мебинам. Баъди корам ҳама рӯза мебинам, бениҳоят бачаҳо беморанд. Вайша оператсия мекунем, вайша система мекунем, вайша мақсад табобати дуру дароз мекунем. Хай, ҳама гуна бемориҳо бисёр ҳастанд. Кадоме ки дастгирӣ мекунанд дар сбор клиникаи вақти мо мебинем, кадоме ки дастгирӣ мекунанд, иншоалло, ӯро имтиёзҳои хуб мекунем, табобатшонро бепул мекунем. Ин кор кори шӯхӣ нестай. Як кас мебирояд, конкурс мекунад, дар мобайни 10 соат мебироен, 15, 15 гуфтам, 8 миллион, 10 миллион ҷамъ мекунем, метавонем, як кас соҳиби мошин мешавад, 2-3 ҳазор одам мегӯяд, соҳиби ҳеҷ намешавад. Ин кор кори шумо аст, сум аз шумо аст, вале ҳамон одамое ки подписчики ман мешаванд, бидурин, дастгирӣ кунем. Кушодани маркази тиббӣ ба он хотире аст, ки шуморо ман дастгирӣ кунам. Аппарат намерасад, бисёр аппаратҳо ман надорам. Бидурин, дастгирӣ кунем, иншоалло, ҳама шум мешавад. Ман вақте ки шумо дастгирӣ кардед, ҳамаи шуморо мақсад ман худам дастгирӣ мекунам. Теъдоди шумо бисёра, теъдоди ман як аст. Вақте шумо маро дастгирӣ кардед, шербачакҳои мо, ман худам табобатшон мекунам, худам даъватшон мекунам, худам ёрдамшон мекунам. Албатта, дар ҳама ҷо духтур лозим аст, табиб лозим аст. Баробари дигар бародаро дастгирӣ мекунем, моро бидурин, дастгирӣ кунем. Аз шумо чӣ намерам, медурам, ҷо подписаться меҷем, колокольчика чизае мечиқи, шумо ягон чиз дига намеравад. Як бор гап, ба ҳаматон салом. Ба ҳамин подписчико чӣ гуфтан? Дастгирӣ кунам. Дастгирӣ дарак ман. Дидем, бародарон. Кала гап нест. Дастгирӣ зиёд мекунам. Ҳамарӯза хай, агар шумо бигӯед, ки дар ҳолати антисанитария Сол шароит нестай, охи намешава. Ман больницаи шахсӣ надорам, ки гирам, ҳама инора барам, дар ба талабот ҷавобгӯ бошам, шишонам, дастгиришон кунам. Ҳамин қасам аста, шукронаи Худо аст, шукронаи Худо мекунем. Вале бисёр бародароро ман наҷот додагӣ, бисёр бародаро. Ин ҳамаш кори Парвардигор, лекин ҳамин ман як сабаб мешавам. Шумо бирои дастгирӣ кунед, ҳамин ҷои тоза ман бикушом, биён, ёрдамтон кунам. Кадме бемории безурётӣ дорӣ, хунукзадагӣ, простатит ё гурдот хунукзадагӣ аст, чӣ беморие ки дорӣ, надорӣ, ҳамата ман ёрдам мекунам. Бародарони ман, ҳамкурсони ман бо ман ҳамфикр ҳастанд ва ба ман гуфтанд, ки доктор, агар ҷои худа бикушӣ, мо меоем, дастгирӣ мекунем. Бачаҳои тоҷики худмона дастгирӣ мекунем, ҳеҷ гап не. Ман медонам, як страховка мера мекунед, 3-4 ҳазор метиҳед, лекин ам страховка кор намебиёяд. Дар бораи страховка не, ҳамин 1000 сум пасат бигиред, дастгирӣ кунем. Ин як дастгирӣ мекунем, иншоалло, хайри ҷория мешавад, садақаи ҷория мешавад. То он даме ки ман ҳастам, дастгирӣ мекунам бачаҳоро, садақати мерафтам. Як бор конкурсро бозӣ накун, бироду мара дастгирӣ кун. Хайр, як бор чӣ мегӯям, гапҳом ба ҳамин қадр тамом шуданд. Дар оянда видеоҳоро, видеое ки дар бораи бемориҳо гуфта гузаштан мегирам. Видеои ман барои чӣ кам мебурад? Аз сабабе ки кори ман бисёр аст, аз сабабе ки ман, мақсад, бениҳоят корам бисёр дорам, дигар ба Ютуб сар вақтам намешавад. Барои ҳамин, бародаро, бидуред, дастгирӣ кунед. Иншоалло, ҳама шуморо ман дастгирӣ мекунам, хоть агар дар хабар, хоть дар ким кадом краи Россия бошӣ, мекашам, меоям, ёрдамат мекунам, дастгирият мекунам, иншоалло. Ҳамчун фарзанди падар, шумо ҳама бародарем. Бародари тоҷик мо бародари ман ҳастанд, ман бародари шумо ҳастам. Худо нигаҳбонтон бошад, саломат бошед. Ягон гап гуфтанӣ дорӣ? Дастгирӣ, барои дастгирӣ раҳмат калом. Бародаро, дастгирӣ кунед акара, иншоалло, ояндаи хуб меша, ҳамаро дастгирӣ мекунам, иншоалло. Хуб, саломат бошед.